салом алейкум. мо як гурӯҳ тоҷикбачагони аз тоҷикистон дар ҳамин шаҳри Владимирский област спецприёми город Владимирский спецприёми электрозаводский 12 маҳкамем. моро ай Александр город Струнино қабидан овардан 130 нафар будем. овардан дар ҳамин спецприём маҳкам кардан, ҳамаро ҷавоб додан гирифтан. мо 8 нафар дар ҳамин спецприём маҳкамем. 8-9 моҳ шид маҳкамем. як таснимот тову намехӯрем. моро ягон кас моро суроғам намекунад. ай пас мона ягон кас кор набурдеста. мо ҳам посольство ва ай тарафи ҳам тоҷико хоҳиш мекунем, илтиҷо мекунем ки моро ҳамин ай паси мо кор баранд. ҳамин моро агар илоҷиш бошад ай мо хабардор шаванд, биёянд моро ҳамин маҳкама як чорамона бинанд бароранд. ай зану гулак дорем дар уҷа бисёриёмон, ҳамамон ҳаминҷа зану гулак дорем. заноко гулако дар ҳамин вақти ҳамин тари вирус карантин шидаги як гишнаву ташна орд руған ҳама қимат шидаги ёдам ҷавр шидестай. ҳамон гуфти ҳамон чӣ ки ёрдами мо дар кора ҳамон инсонода ҳамон аҳли оила монда. аки мо худмона нишон дода наметавонем, гуфта намешавад. яке агар ягон гап хабар мешавад. мо дар як ҷо кор мекардем, як фирмада қабидан мона регистратсия доштем, гуфтам патент надорем. қабидан овардан инҷа моро маҳкам кардан. ӯ фирма пул дод, ҳаққи ҳуқша дод, ҷонша халос кард рафт. моро дигар ним дела монам тафридан як кас суроғ намекунад. ай 16 августи соли 2019 инҷа ина то ҳолира инҷа маҳкамем. ай тарафи ҳамин шаҳрвандони тоҷикистон, давлати тоҷикистон хоҳиш мекунем ки як чораи баандеша нисбати мо ку моро ҳамин маҳкама тезтарак наҷот бидиҳанд, озод кунанд. зану гулакмон, падару модаромон касал, бемор, гишнаву ташна имкониятш боша агар моро озод кунанд ай маҳкама. мо ай ҳар район, ай райони Калхозобод, ай райони Вахш, ай ҷамоати Машъали Савхози Правда 8 моҳ 9 моҳ мешавад маҳкамем дар инҷа. ягон кас ай пасмон кор намебарад. агар имкониятш боша як чораи ҳамира баандешем бинем акаҷон.